ба наздикӣ видео баромад дар канал, ки шумо метавонед будроен тамошо кунед чӣ ҳодиса рух дод дар масҷиди Ал-Акса. Ва ин кор моҳи майи соли 2021 рух додагӣ буд, ки дар бораи ин шам мо видео кардагем дар канал ҳастаем. Видеои пешина ва видеои соли 2021 дар болои видео подсказка мебурояд, будроен тамошо кунед агар ки интересни бошад. Имрӯза видео хабар намешавад, новости намешавад ки чӣ кор шуда, барое ки хабар новости аллакай мо съёмка кардагем и маълумоти пурра мешавад барои одамое ки фаҳманд агар намефаҳмидан. Бисёре мегӯянд ки сабаб чие, барои чӣ ҷанг мекунанд, чӣ ба намешавад ҷанга манъ кунӣ, намешавад ки ҷанг накунанд, чӣ мехоҳанд. Ине хеле маълумотро дар ин видео шумо хоҳед гирифт. Барои ҳам хотир тайёрахирворӣ набошен, ҳамчун тамошобини зинда бошен, ҳамчун ман аддачаи шуморо аю тараф ҳис кунам ки ман ҳамин корро барои мардуми зинда мекардам. Дар соф видеоҳои мусру фаҳшу фоҳишаю атфи чапак надороен лайк намонену камтар баномус шен, дар як видеои нормали лайк монен ки одама дилиш ҷӯш бизанаву видео кунад. ҳамада салому алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Сар мекунем видеоро. Ва бардори як чизи дигарам қариб фаромӯш кардам бугум, дар ҳаминҷа мехоҳам бо хотиррасон кунам. Одамое ки барои Англия омадан мепурсидан, раис визара ма тавсия додагим ва ссилкаи телеграм чатшон дар комментария закрепит кардагия ва медроянд ай комментария бисёр одамо дар личкаи ма менависанд ё ки дар дига чӣ менависанд. Ҳамин якум комментария ки закрепит кардагия ҳамҷоро бинен. Дар рости ҳар як ссилкаву ҳар як номеру ҳар як чизе ки мо мондагим навиштагим ки ссилкаи чия. Мисол ссилкаи бозӣ навиштагие ки инаи ссилкаи бозие. Раис виза барои омадан ба Англия, барои ҳуҷҷатгузорӣ, барои кӯмак кардани шумо навиштагие пешакӣ телеграми раис виза ё ки телеграми лични ма ё ин ки телеграм канали ма барои видео. Ҳамаш навишта шудагия. Просто аввал бихонен, баъд бидороен дар чизо ссилкаҳо. Так что якум комментария закреплёни ҳама маълумот дар ҳамон ҷае. Ва ссилкае ки дар комментарияи видео гузошта шудагия и барои мухлисои варзиша. яъне ки агар ки ту варзиша хуб фаҳмӣ, метавонӣ дар ин шуғли дӯст доштаат сум кор кунӣ. Маълумоти бештар дар якум комментария закрепит шудагия. баъди тамоман барҳам хӯрдани Османская империя ки сабабаш бой додан дар ҷанги якуми ҷаҳон мешавад, байни сионистои еврей ва арабҳои фаластинӣ муноқиша бар асоси ҷидо кардани замин, территория ба вуқӯъ меояд. Дар дуюм чорякаи асри 20 ҳолат бо бадтар шидан мегирад. Яъне ки на танҳо гап дар сари замин мерафт, балки бо муноқишара бозам сахттар мекунад дину расму оини ҳар миллат. соли 1948 Израил худша ҳамчун давлати мустақил эълон мекунад ва беиҷозат территорияи арабскии Фаластина мегирад ва ҳамаи дар натиҷа ба ҳамон оварда мерасонад ки ҷанг сар мешавад байни арабову израилиҳо ки оҳиста оҳиста аз ин ҷанг мебурояд Египет ва Иордания, ки дар натиҷа охир дар ҳамин хеле мешавад ки ягона душман барои евреҳо именно Фаластин мемонад тамом, ё ин ки барои фаластиниҳо евреҳо. Так ҳамаша фаҳмидем, таърихша фаҳмидем. Ана ки бояд бигзарем барои тарафҳо ки кадом тараф прафай ва чӣ кор рух додаиста дар инҷа. Якум, евреҳо киян? Дар замини дига одам чӣ кор кардаистанд ва чӣ ба ин қадар ба он нигоҳ накарда ки замини худшон нестай? Дар замини мо ҳастем. Боз зурӣ мекунанд. яъне ки агар ки аз тарафи Израил мози мо ҳисоб кунем, махсус ҳамин хел ҳаракат ҳастияи сионист ки меган, изроилиҳо ҳисоб мекунанд ки агар ки мо таъриха мега бигзарем нигоҳ кунем, ҳамин хел племенаҳои пешина будае ки изроилиҳо ки дар территорияи Фаластин зиндагӣ мекардиянд ва мувофиқи ҳамин агар нигоҳ кунем, пас закону мо ҳақ дорем ки вастанавид кунем кишвареро ки дар уҷа гузаштаҳои мо, племенаҳои мо дар қадим зиндагӣ мекарданд. Оё ҳақан во дар ин фикршон? барои тасдиқ кардан ӯ якчанд мисол меоранд. мисол чӣ хеле ки медонем, ҳар як миллат ҳуқуқ дорад ки ӯ ба мисли дигаро ҳам зиндагӣ кунад. новобаста айоне ки ту сафедпӯстӣ, сиёҳпӯстӣ, дигар чӣ хеле ҳастӣ нестӣ, ту бояд ки кишвари худа дошта бошӣ. миллат агар боша, бояд ӯ миллат кишвари худа дошта боша ва ӯ зиндагӣ кунад ба мисли ҳама, як хел ҳаққу ҳуқуқ дошта боша. Израил отталкиваться мекунад аз ана ҳамин чиз. аз як тараф агар фикр кунем, позитсияи ӯ правилное ки ҳар як миллат бояд ки ҷое дошта боша ки дар уҷа зиндагӣ кунад. бо ӯ мисол меоранд ки дар Фаластин гузаштаҳои мо будай.
акн тасаввур кунем ки агар ба ин логика мо бигирем ҳастанд ҷугиё дахмон мисол дар Россия ҳастанд цигано масалан фреб мекунанд хеле Мы недалеко здесь живем. чандта миллату қабилаҳои ҳам хеле ҳастанд ки дар дуруни дигар кишвар зиндагӣ мекунанд забонҳои алоҳидаи худшона доранд ҳама хеле умр ба сар мебаранд ва во ҳеҷ вақт требоват намекунанд ки мо дар кишвари хумона бисозем. Тасаввур кунем ки ҷугиёи Тоҷикистон бихезан як вақт бигӯянд ки всё короче мо як минтақаро мегирем ҷугистон мекунем мисол забони хумон чизи хумон мо да кор нагирем мо ҳақ дорем мо ҳама хеле миллат ҳастем мо ҳам хеле мисол народ ҳастем ё ки мисол гуфтестам даира бо ягон кас сахт нараса мисол гуфтестам ҳамин коре ки Израил кардагиай ҳамин хелай ва дуюм аргументе ки ҳуво доранд ки бояд махсус кишвари худшона дошта бошанд онае ки зидди антисемитизм яъне ки бояд ҳифз карда шаванд ӯо такрор нашава ҳолате ки дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон шид яъне ки евреёро хостанд ки тамоман аз рӯи ҷаҳон нест нобуд кунанд. Чӣ гуна мешава ӯро ҳифз кунӣ ки ин кор дуюмбора такрор нашава. Барои ин кор нашиданаш бояд ки ё махсус кишвар дошта бошанд махсус государство боша и хеле ранги мисол цигано ҳар ҷо разбросони набошанд барое ки разбросони шиданда қурби защита кардан надоранд ва албатта ки ин аргументшона мисли якумаш метавонӣ ки любой хел аспорид кунӣ барои бо гуфтестам ки ҳастанд бисёр қабилаву племенаву дигар чизое ки махсус кишвари худшона надоранд ва дар дуруни дигар кишварҳо зиндагӣ мекунанд ва ягон гап ҳам нест. Ва дар инҷа баъд як саволи дигар рози ба миён меояд ки майле хай ҳамаш фаҳму ба чӣ ба ки именно Фаластин народаш қатъи народи Израил туғурӣ намегирад. Мисол дар инҷа мусулмонай ва евреян диношон як нестай чиёшон як нестай чӣ ба бояд именно дар ҳамин ҷа бояд биёянд государство бисозанд штобе ки баъдан ҷанг шава. ӯо ира и хел мефаҳмонанд ки қабилаҳои решаҳои тарихӣ ӯо маст дар ана ҳамин замин будай ба гуфти худшон ва албатта ки ӯо ин кора мувофиқи таҳқиқотҳои археологӣ ва ҳуҷҷатҳои тарихӣ доказат карда тонистанд. Дар территорияи Фаластин аз асри 13 сар карда то эраи мора махсус еврейски қабилаҳо зиндагӣ мекарданд. Яъне ки чӣ хеле ки ба мисли ҳозира мисол ҳамин хел қабилаҳои беватан дар ҳар ҷо зиндагӣ мекунанд дар асри 13 рам ҳамин кор будай просто под павтор. Агар ки ай ҷиҳат мо нигоҳ кунем хай мегем ки ҳозирам мисол беватан буданд ӯ вақтам беватан буданд лекин не дар ҳамин вақту замони ҳамувақтае гуфтем аз асри 13 боз дар территорияи Фаластин ба қайд гирифта шудагиай еврейски государство чӣ хеле ки ҳоло сохтан ҳамувақтам будааст. Не ки боз як чи дар инҷа нисавпаденӣ мешавад ки агар ки государство мебуд пас чӣ ба бо дар онҷа қабилаҳо будай. Агар государство боша қабила чӣ кор мекунад? Еврейский государство ки боша пас қабила нестай ку вай государство значит. Ва шумораи зиёди еврейҳо дар ин территория ба қайд гирифта шудагиай ҳамчунин баъди ба даст овардани давлати евреӣ аз тарафи цари еврей Навахуданос ва ҳатто баъди бадарға кардани евреҳо то асри панҷума дар Галилео сабт шудагиай шумораи хеле ҳам зиёди яҳудиё. Дар иудаизм ин территория ном дора Эрест Исраил ки дар тарҷума замини Израил мешавад. Мувофиқи маълумоти Библия ин замин ваъда карда шудагӣ буд дар Яков яъне ки ба Израил ҳамчун замин барои зиндагӣ кардан ки баъдан ӯ муайян мекунад барои яҳудиё замина. Яъне ки мувофиқи ҳамин историёҳо ё нигоҳ мекунанд ва мегӯянд ки мора ба ин замин яъне ки якум сабабе ки гуфтем ки ӯ бояд ки ҳамчун одам бояд кишвар дошта бошанд ва дуюм дар омадем ки пас чӣ ба махсус бояд Фаластин боша. Ё аз таърих гузашта нигоҳ мекунанд ва мегӯянд ки мо именно дар Фаластин ҳуқуқ дорем барои он хотире ки Фаластин и ҳамчун замини Израил е. Мувофиқи таърих, мувофиқи решаҳои гузаштагӣ, мувофиқи Библия, мувофиқи ҳамаш замини моай мегӯянд. Яъне ки бадарға кардан рондани евреҳо аз ин территорияҳо аллакай хеле ҳам аз давраҳои қадим буд. На танҳо ин нав ин кор рух дода истай ягон кас агар надона. Лекин маҳз
бозам бо даҳшатноку бо сахттар мешавад ба мерки замони ҳозираи мо аз асрҳои 20 ва дар натиҷа бисёр организатсияҳои ҷаҳоние ки тарафдорӣ мекунанд евреора ки ӯ бадарға карда шудагиянд аз заминҳои аз кишварҳои араб дар асрҳои 20 ӯ мегӯянд ки территорияи замине ки Израил аз Фаластин ба даст овардагие и хеле ҳам камай аз ӯ территорияҳое ки ӯ ронда шудагиянд дар таърих ва хароҷотҳое ки ва ӯ чизҳое ки ба даст овардагиянд дар натиҷаи забт кардани ин минтақа хеле ҳам камай ба он чизҳое ки ӯ аз даст доданд дар вақти ронда шудан. Мегзарем ба тарафи дуюм, яъне ки арабо дар ин масъала чӣ мегӯянд. Якумаш иша қайд кардан дар корае ва гуфтан дар корае ки кишварҳои араб ва арабҳое ки дар ин минтақа зиндагӣ мекарданд аз аввал зид буданд барои сохтани Израил дар дохили Фаластин. Ба ғайр аз ин бисёр сохторҳои муҷоҳидӣ, политикӣ ва баъзе кишварҳо ҳам ки зидди евреҳо ҳастанд категорически рад мекунанд, яъне ки тарафдор нестанд барои вообще вуҷуд доштани Израил. Ва ҳамчунин тамоми давлатҳои араб ва арабое ки дар ин минтақа месниям бигем мегӯянд ки наоборот и замин тамоми замини Фаластин и замини мусалмоное ва аз ҳамада муҳимаш оное ки халқе ки дар территорияи дигар миллат ҷой гирифт оҳиста оҳиста ҳамин хел шид ки натсизмвори рафтор мекунад ва кишваре ки яъне ки народе ки дар дохили як кишвари дига ҷойгир шидагие оҳиста оҳиста ҳаққи ҳуқуқи худи и кишвара поймол карда истад. Ва дар номати дигар албатта ки тамоми мусалмонон мегӯянд ки ин территорияи аз қадим агар ҳисоб кунем то ҳозира территорияи мусалмонае ва дуюм мушкилӣ именно политикаи Израилай, яъне ки чӣ хел фаластиниҳо мегӯянд ки яъне ки вақте ки ӯора ҷо доданд ҷойгир шиданд ҷой ёфтанд дар территорияи мо оҳиста оҳиста ҳамин хел мекунанд ки ҳуқуқҳои моро поймол мекунанд ва мехоҳанд ки наоборот моро худмона бадарға кунанд аз замин. Ба ғайр аз ҳамаи чизое ки ҳоло гап задем бисёриёша мешавад буфаҳме ки хай чӣ хел ҳал кардан дар кора, лекин бу ҳастаи чизҳое ки ҳар ду тараф намедонанд ки ӯро чӣ хел ҳал кунанд. Якеаш ба мисли территорияи Иерусалим. Технически Иерусалим ҷои марказие барои яҳудиё. Дараҷаи якум дуюм храм қарор дорад. Яъне ки территория мувофиқи закон аз тарафи Кнесет тасдиқ шудагие ки айни замон ягон политики изроилӣ наметавонад ки территорияро ба арабҳо биспора. Лекин барои арабҳо ин ҷои муқаддасе ки сеюм шаҳр дар ҷаҳон баъди Маккаву Мадина ба ҳисоб меравад, ҳамчун муқаддасоти исломӣ. Премер-министри Израил Эхуд Барак соли 2001 як роҳи хеле ҳам хуб гуфт барои ҳал кардани муноқиша. Фактически ӯ розӣ шид барои тақсим кардани Иерусалим байни арабҳо ва евреҳо ва барои ҳақ доштани арабҳо дар нимаи қисмаи зиёди ин шаҳри кӯҳна ва пойтахти давлати араб бояд ки дар назди шаҳрӣ мешид. Лекин ин маслиҳати арабҳо рад карданд ва дуюм мушкилие ки то ҳолро ҳам ҳал карда шудагӣ неста и мушкилии грезаҳоа арабҳое ки дар вақти муноқишаи байни израилиҳову арабҳо ба вуқӯъ омадагӣ буд дар тамоми таърих вабше кае ки набошад ва кадом арабҳое ки бадарға шудагӣ буданд ё ки худчун грехтагӣ буданд дар натиҷаи ин муноқишаҳо шуморашон тақрибан ба 3 миллион мерасад ва арабҳо мегӯянд ки ӯ албатта ҳақ доранд барои баргаштан ва зиндагӣ кардан, лекин Израил ба ин кор розӣ шида наметавонад. Барои чӣ хотир ки дар болои 1 миллион арабе ки зиндагӣ мекунанд дар уҷа бо 2 миллион дигара бигира просто физически наметавонад. Барои он хотире ки политикаи Израил ҳамин хел ҳисоб кардагие ки дар давоми 10 сол набояд зиёда аз 500,000 одами нав ворид шавад. Оли бисёриҳо фикр мекунанд барои чӣ ин хел кор дар давоми 10 сол бояд танҳо 500,000 одам бояд биёяд ҳамон. Барои он хотире ки агар ки ин 3 миллион араби ки бадарға шудагиянд агар ки як бора биёянд просто Израил нобуд мешавад. Ҳамчун государство Израил нобуд барое ки дар дуруншон ҳамаш араб мешавад. Абрад на бо худша забт мекунанд тамом. Барое ки евреҳо меншинства мешаванд, пашумора кам мешаванд. Наоборот худшона меброранд то чанде ки зиёд шидан бигирад. Правильно? Барои ҳамин хотир ин масъалаҳоро ба назар гирифтагиянд. Ва намехоҳанд. Вақте ки намехоҳӣ
но одамо мувофиқи қонун ҳуқуқ доранд ки бояд баргарданд. яъне ки ҳуқуқ поймолкунӣ мешава вақте ки ӯро тараҳ наметӣ ва сабаб мешава ҷанг. кадомаш правай, кадомаш неправ ҳамеша бугу ку. любой одаме ки агар ки камтар фикриш солим боша, аз ин қадар маълумоте ки ман гуфтам плюс минусу чӣ кор шудагиай ҳамаша бояд ки хеле хулоса бирорӣ. хеле бояд бифаҳмӣ ки кадомаш дар кадом позитсияй, ки правай, ки неправай. ва агар ки ба як калима мо гуфта метавонистем ки иш правай, иш неправай, ин асрҳо ҷанг давом намеёфт дар давлат. медонем ки ман аввал ози гуфтам чанд қадар ин асрҳо рафтааст ин муноқиша. агар ки мо шумо дар як калима метавонистем гуфта ана иш правай, ана иш неправай, ин қадар давом намекард, барое ки худшон даже намедонанд ки кадом чӣ кор бояд кунем. барои ҳамин хотир ҷанг давом ёва. барои ҳал кардан дар инҷа фақат мо як кор мегем. чӣ кор? барои прав набудан, барои прав будан набудан ҳастай моментое ки ин тараф правай, ӯ тараф неправ. бо ҳастай моментое ки баръакс. ҳастай моментое ки ин тараф ҳақ дора, ҳастай моментое ки ӯ тараф ҳақ надора. мисол як примери оддиш мегирем. ҳозир аз ҳамада чизе ки ман ярки мебинам ин поймол кардани ҳуқуқи арабҳо аз тарафи яҳудиёй. барои он хотире ки как не как чӣ хеле ки боша набоша государствои Израиля сохтагиянд дар дохили Фаластин. как не как халқи омадай бояд як уважение, бояд як чиз дошта боша ку. ане ки ӯ ин кора намекунанд. барои чӣ хотир ки мегӯяд ки мора решҳомон дар ҳаминҷа буд. агар ки мо ба реша нигоҳ кунем, америкаам ҷои индиецо буд. ҳозир бояд индиецо биан агар не аз американцоро ҳамара янима кунанд, забт кунанд, бояд бигиранд. гузашта агар ки чизе буд набуд, ин фарқ дар оҷа нест. фарқ дар онае ки ҳамун мо одамои зиндаро агар бигирем, ҳамун одамои зиндае ки шуморо омаданд дар дохили Фаластин ҷо карданд, государство сохтен, шумо омадаен, шуморо қабул кардан бигем. аз тарафи дигараш мисол агар бигем араборо, бисёр муноқиша аз тарафи чӣ мешава. медонем ки соли 2021 дар моҳи рамазон буд, имсолам дар моҳи рамазон. вақте ки арабо мешава ҳолатое ки дар масҷид хоб мераванд, шабшона рӯз мекунанд. мисол масҷида бисёр вақтшона мегзаронанд. дар ҳамин вақто рейдо гузаронда мешава дар масҷидҳои мусалмоно. пас чӣ дар кори ҳамин рейд? ягон чи пас ҳадса мекунанд, ягон чи метарсанд, чӣ кор мекунанд, ман намедонам. яъне ки ира ма провокатсия мегум, провотсировать кардан. ва арабҳо ҳам наметавонанд қарор бишинанд, наметавонанд хаб кунанд. барои чӣ хотир ки якумаш ки ҳуқуқҳошон поймол мешава, а дуюмаш ки провотсироватшон мекунанд. Провокатсияе ки ӯ мекунанд, арабҳо ҳам хеле меноманд ки ӯ мехоҳанд ки моро худмона покиза мега заминмон биронанд, покиза бигиранд, территорияҳои мора, заминҳои мора ва ҳуқуқҳои моро поймол кунанд. так дар охир шумо худтон ҳамаи видеоро тамошо карден, ҳама маълумот, ҳама чизое ки буд ма гуфтамтон, шумо худтон ба хулоса биёен ки ки правай, ки неправай, чӣ кор карда мешава. ба гуфти ма боша, ҷанг қати агар бугӯй, чанд қай давом тиҳам қадар мерава. фақат дар инҷа як роҳи ҳалай. сари мизи дипломатӣ бояд ки ҳар ду тараф бишинанд ва маслиҳат кунанд, роҳи ҳалша бимонанд ки так ту мисол претензияти чия, дар чӣ ту неправ, мо бояд чӣ кор кунем. мисол ӯ аргументи худша мега, дар кадом кор норозияй, кадом кора мехоҳа, ин мега, ин тараф нигоҳ мекунад, ба кори ӯ розӣ боша, розия розӣ набоша, варианти худша мега. ҳамин хел ба як маслиҳати мерасанд ки ҳар ду тараф розияй. всё, ҷанг бас мешава. лекин ҳамин корро намекунанд. барои чӣ? ҳозир бисёр одамон мегӯянд ки дигар давлатҳои араб чӣ ба хаб мекунанд. мо дар аввали видео мо гуфтем ки чанд давлатҳои араб биромаданд аз ин кор. барои он хотире ки намехоҳанд ҷанг кардан. бо дар инҷа як кори политически дигар ҳам мешавад ки мисол тарафи ҷаҳонӣ агар фикр кунем, ин просто чиста мнени май барои дахолат накардан, барои тишина шидан чӣ метавона боша. як чиро фаромӯш накунед ки любой давлате ки агар соли дароз дар оҷа ҷанг боша, вай давлат ҳеҷ вақт пеш намерава. мисол мегирӣ Афғонистона. шумо бинед ки ҳамунҷа беғарз аз алаф ягон чизое ки вай замин дар худаш мерува, маводое ки мефурӯшанд, дигар вай ягон истеҳсолот, ягон пешравӣ, ягон чӣ надора. барои чӣ? барое ки вақт нестай, барое ки дар ӯ кишвар фақат ҷангай. может ки Израилу Фаластинам пешравиша нахоҳанд дигар ҷо ва мумкине ки кадом тарафҳои да вигднае наоборот муноқишаи ӯ, ё ки ин кор аз чизе отвлекат мекунад. ин масъалаашон фикр кардан накора. так что фикри ҳақиқатон дар комментария бинависен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. фикри шахсии ма мусалмонора озор набояд битанд ва ё дар замини худшон зиндагӣ карда истиянд. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.